мехоҳед шабакаҳои моро дастгирӣ кунед? метавонед аз мутахассисони касбии шабакаи ҳикмат графикаи видеоӣ дархост кунед ё тарҷумаи матнҳо аз забонҳои англисиву русиву арабӣ ба тоҷикӣ, сабти касбии овоз ва дубляжи наворҳо. ҳамчунин метавонед рекламаи молу маҳсулоти худро дар шабакаҳои мо ҷой диҳед. барои маълумоти муфассал ба WhatsApp ва имо навишта кунед. дастгирии шумо баҳри беҳбудии фаъолияти мост. ба номи Аллоҳи бахшояндаю меҳрубон. соли 2102 аст. он вақт дигар шумо дар ин дунё нестед. шумо бо дини худ амал накардед. пас ба ғайр аз фарҳанги ғарбӣ ва муҳаббати ин дунё шумо чизе мерос ба фарзандону наберагони худ намондед. дар натиҷа баъди чанд сол авлоди шумо дигар мусалмон нестанд. ғайр аз ин наслҳои гузашта аз дин рӯй гардониданд ва аз ислом хориҷ шуданд, зеро шумо ҳеҷ донише надоштед ки ба онҳо бирасонед. ислом дар хуни шумо ҷорӣ шуданро қатъ кард ва шумо ба сабаби муҳаббати худ ба ин ҷаҳон ба таназзул, яъне паст рафтани ислом дар зиндагии худ оварда расонидед ва муҳаббати дунё шуморо то қабр раҳнамоӣ кард. он ба шумо ҳеҷ суде наовард, аммо ба он натиҷае овард ки ҳеҷ нафаре аз хуни шумо, авлоди гузаштаи шумо, калимаи шаҳодатро намедонад. умедҳои бардуруғ ва орзуҳои деринаи ин ҷаҳон ба шумо хиёнат карданд ва шуморо ҷуз пушаймонӣ чизе боқӣ нагузоштанд. амалҳои шумо таъсири гирду атрофро ба бор меоранд ва дар ниҳоят шумо он чиро ки мекоред медаравед. ҳоло манзили охирини шумо шуморо интизор аст ва шумо барои худ масъул хоҳед буд. ва дар бораи арзишҳое ки шумо ба фарзандонатон омӯхтед пурсида мешавед. пайғамбар саллаллоҳу алайҳи васаллам ва ёрони ӯ шабу рӯз мекӯшиданд то ислом ба мо бирасад. онҳо хун, арақ ва ашки худро фидо карданд то ману шумо имрӯз ла илаҳаиллаллоҳ гуфта тавонем, на барои он ки шумо онро паси пуштатон партоед ва аз аҳамият холӣ монед. хато мекунед. ҳоло ягона чизе ки пеши рӯи шумост пушаймонии абадист. аммо шумо дар ин маврид наметавонед кореро анҷом диҳед. акнун интизори мулоқот бо офаридагори худ ҳастед ки ҳаргиз барои он омодагӣ надида будед ва авлоди шумо дигар ба ислом бовар намекунанд. онҳо дигар рӯзи қиёмат ҳеҷ имкони истодагарӣ надоранд ва шумо гунаҳгоред. шумо ҳоло ҳам зиндаед. шумо ҳоло ҳам вақт доред. имрӯз иваз шавед то аз пушаймонии абадӣ раҳо ёбед. аз он чӣ розиятон додем дар роҳи Аллоҳ садақа кунед, пеш аз он ки яке аз шуморо марг фаро расад ва бигӯяд: эй парвардигори ман, чаро марги маро андаке ба дертар наяндохтӣ то садақа диҳам ва аз шоистагон бошам.